Ана саши. Давлен чуча санҷидестем. Чуша, он чиз кардеста? Дам шидеста сар? О, сам дам шидеста. Сар дам шидеста. Давлен. Чӣ хела давлениш? Давлениш баланд буда чуша. Амара давлен жайди субсандан чуча сар. Я хела. Инами имрӯз ту ба худо чуш куртов хӯрди, давлен баланд шуд. Ба ном ё ло бояд ту намехӯрди куртова. Не, куртова бихе бегадам ту абед буд мара занг зад ки куртов хӯрдаистам ба худо. Ба намесесай ку оз мега ки ба худо ҷара шаметам. Боз меоя худат қачгавза бега камирали парто ман намедонам ба худо. Кӣ боша занг зесай? Алло. Алло, салом алейкум, ака. Ва алейкум. Ака, мебахши, ман номером дар 1000 рубл нашуд партофтум. Я рақам хато кардам, шумо рафта, ака. О, кай партофтӣ? Ҳамин рӯз, ака, наметонам ира обратно мола партоӣ. Гап нестай, бародар, ин ами ждать ки кай вақти биромадам мепартом, қаз ба қиёмат ай ка, бародар. Шумо дар куҷоин, ака, кай мебурӣ? Ма, бародар, дар тармаям, я 5-6 сол дига мондай, бубуром, иншалло, мепартом амо 1000 рублта. Э, ака, тарма да бош, ман бахшидам ама 1000 рубла. Э, гап нест, бародар, миннатдорум, миннатдорум, бародар, раҳмат. Майли, ака. Хуб, майлиш, раҳмат.